бинандагони азиз, барномаи идонаи солнавии мо идома дорад. мо гуфтанамонад ки сарояндаи мумтоз, сарояндаи зебо ва сарояндаи қашанг ки бо сурудҳояш дили мухлисони худро пайдо намудааст, Сарвинози Юсуфӣ мебошад. Шуморо ба ин барнома хушомадед мегӯем. аксарияти мардум аз мо суол карданд ки Сарвиноз Юсуфӣ ба касе ошиқ аст ва мо ин сухани мухлисонро рад накарда ин суолро ба шумо додем. Шумо ба ки ошиқ бошед? рости ман умуман зиндагиамро беишқ тасаввур карда наметавонам. лаҳзае ки агар ошиқ набошам, он лаҳза зиндагим бисёр як тангу торик метобад. ба ҳамин хотир ман аввалин ошиқи зиндагиам, ошиқи шавҳари худмон, ошиқи фарзандомам ки ҳамон як муҳаббат, ишқ, як ҳамин чизо вуҷуд дорад дар зиндагим ки бароям зиндагӣ ҷолибтар аст. ташаккури зиёд. пас мо ба шумо дар ин роҳи зиндагӣ барору комёбиро таманно дорем ва барои мухлисони азизи худ 4 мисра суруде ки имрӯз дар ин барнома шумо месароед иқдом доред. یاری ماهای اصلی دل ممیت تسلی عشق پاک و مزلی چشم غزالم غزلی گل بیکارم را بره روز و شب چشم بره یارکی وعده خلاف نکن مرا تنی مرا نیمره نکنی بو نیمره. саломат бошед. бинандаи азиз, Сарвинози Юсуфӣ ҳастанд дар барномаи мо. пас дар охири ана ҳамин суҳбат таманниёти худро ба кулли халқи тоҷик таманно намоед. ҳамагон медонем ки чӣ қадар соли 2020 як соли вазнин буд ва ба ҳамин хотир аз худованд аввалин талабгорам, баъдан таманно дорам ки мардуми мо дар соли 2021 аз ғаму андӯҳ дур бошанд, беҳтарин рӯзҳо насибшон гардад. мегӯянд ки меравад соли кӯҳан роҳаш сафед, хушсафо нахли ватан роҳаш сафед, файзовар нусратовар чун насим ҳамчун гулҳои ватан роҳаш сафед. ана ҳамин мисраҳои шеърӣ Сарвиноз Юсуфӣ баҳри мухлисон буд, баҳри ватани азизи мо буд. бигзор ватани азизи мо гулгулшукуфон бошад, боз ҳам ба пешравиҳои хуб ноил гардад.